با تاکسی و автобус Россия рафтан мешавад. Ма рафтам шаҳри Казан рӯзи 16/04/21. Матра маҷбур накардам аввалан ки мада бовар ки матра чизе мегум ва дуюмин ики 10 авиакаса нестай барои айни ҳол фурӯши чиптаҳо. Ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нес шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба Софсавдо муроҷиат намо. Инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. Дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. Дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷей муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Мавзӯи имрӯзаи мо оиди ҳуҷҷатгузориҳои муҳоҷирони меҳнатие ки дар Федератсияи Россия қарор доранд. Чихеле ки мо дар видеои пештарамон қайд кардем, гуфтем ки ҳукумати Федератсияи Россия тасмим гирифтагие ки муҳоҷирое ки ғайриқонунӣ дар дохили Россия қарор доранд депортатсияшон мекунанд. То 15 июна вақт додагиянд ки ҳар касе ки ғайриқонунӣ гаштугузор мекуна ё кору фаъолият мекуна ё ки қарор дора, агар ки саривақт ҳуҷҷатгузориҳои худшона дуруст накунанд, депортатсияшон мекунанд аз Федератсияи Россия. Ва имрӯз мо мефаҳмонем ки вазорат гуфт чӣ тавр муҳоҷирон метавонанд аз Русия то 15 июн депорт нашаванд. Яъне чӣ кор кунанд ки депортатсияшон накунанд. Айни ҳол мо як бор нусхаша мехонем, бо суҳбати худмона идома медиҳем. Масъулини вазорат аз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки айни замон дар қаламрави Федератсияи Россия қарор доранд ва бо сабабҳои гуногун дар қайди муҳоҷиратӣ худро нагузоштанд, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва ҳуқуқвайронкунии дигар надоранд, хоҳиш намуданд ки бояд ба шуъбаҳои ноҳиявии муҳоҷиратӣ дар маҳалли зисташон ҳозир шуда худро ба қайд гиранд ва будубоши худро дар Русия тамдид намоянд. Агар шумо будубоши худро дар Русия то 15 июни соли равон ба расмият надароред, ба таври худкор ба рӯйхати шахсоне ки вурудашон ба Русия манъ мешавад шомил мешавед, таъкид доштааст вазорати Федератсияи Россия. Нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. Аз номи юристиҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. Яъне шаҳрвандоне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд, ягон ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурӣ агар накарда бошанд, ягон намуд ҷарима надошта бошанд, бояд ки ба шуъбаҳои ноҳиявии муҳоҷиратии маҳаллии худшон муроҷиат кунанд ва худшона ба қайд бигиранд ки дар ҳақиқат мисол фалон шаҳрванд ҳастам ва ягон намуд ҷарима надорам, ягон намуд ҳуқуқвайронкунии маъмуриро низ надорам ё ки ягон ҷиноят содир кардагӣ нестам, худша дар қайд бигира дар шуъбаи ноҳиявии муҳоҷиратӣ ки дар ҳолате ки агар шумо ба қайд намегирен худтон ҳар яктатон рафта муроҷиат намекунен, шуморо ба рӯйхати ана ҳамон шахсиятҳое ки депортатсияшон мекунанд бо тариқи автоматикӣ воридтон мекунанд. ба ҳамин хотир ҳар як шахсияте ки айни ҳол ҳамин навора тамошо кардестен, метавонем ба ёро рафиқотон ё наздикои худтон хотиррасон карда бигӯем ки оиди ҳамин суханҳое ки ман гуфтам як бори дигар хотиррасонтон мекунам, ба шуъбаҳои ноҳиявии муҳоҷиратӣ дар маҳаллаҳои зисти худтон муроҷиат кунен, оиди надоштани ягон намуд ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ, оиди надоштани ягон намуд ҷарима ва оиди надоштани ягон намуд ё содир накардани ягон намуд ҷиноят огоҳ кунен ана ҳамон коргарони мақомотҳои маҳаллии зисти муҳоҷиратии худтона. ва вақте ки шумо муроҷиат мекунед дар уҷа, будубоши худтона дар Русия қарор доштатон ё ки кору фаъолият мекардатон ба расмият бояд бидрорен. Яъне шахсое ки кору фаъолият мекунен ҳамчунин дар ҳамон шуъбаи маҳаллии муҳоҷиратӣ вақти муроҷиат мекунен, ҳамчунин пешниҳод кунен ҳуҷҷатҳои худтона.
аз ҷумла патент доранд, кору фаъолият мекунанд, қонунӣ ҳамвора низ пешниҳод кунанд ки ба қайд бигиранд. ҳар ҳуҷҷате ки лозим астай барои дар Россия қарор доштан, ҳамун ҳуҷҷатҳоро пешниҳод кунанд ва аз депортатсия кардан аз қаламраи Федератсияи Россия озод мешавед. Депортон намекунанд дар ин ҳолат. ва акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунем, ба саволҳои худтон ҷавоб мегирем. Рустам Қосимов нависад: салом алейкум акаи Сорбон. Ака ай Россия билет бигирӣ арзон намеғалта. Мақсад ай Россия билет бигирем ба ягон каса метона рафтае Тоҷикистон. бародарони азиз, мутаассифона ширкати ҳавопаймоии Somon Air иҷозат додагӣ нестай фурӯши чиптаҳоро бо тариқи онлайнӣ. ҳар касе ки чипта харидорӣ мекунад бо тариқи суми нақд аз авиакаса бояд чиптаи худша харидорӣ кунад, вале мутаассифона айни ҳол дастрас кардани чипта хеле мушкил шудагиаст. ва бародарон, ма дар чандин видеомае ки хотиррасон мекунам ба шумо мегӯм ки ҳар касе ки Россия рафтесай ё ҳар касе ки чанд сумеда билет харидесай дар комментарияҳо бинависен ва чандин нафарон нависондиянд дар иҷа. Қурбонали Давлатов нависад: салом алейкум, ма рафтам шаҳри Казан рӯзи 16/04/21 мигратсиони работа додан. яъне ки рӯзи 16 апрел ба Казан рафтай, ба фикрам ки аз шаҳри Хуҷанд рафтагиай ва мигратсиони работаш додиянд, бе ягон монеагӣ вориди Россия гаштай. Дилшоди Панҷӣ нависад: ҳамин рӯз қариб 10 авиакаса занг задем, ҳамаш як гапа мега 16 000 сомон ё 18 000 сомон меган. Безор кардем, кида бовар кунем, мардум айҷонаш сер шидай. Матра маҷбур накардам аввалан ки мада бовар ки матра чизе мегум. ва дуюмин ики 10 авиакаса нестай барои айни ҳол фурӯши чиптаҳо ки ту занг бизанӣ. ва сеюмин ки 18 000 сомон билет и слишками бадай уже фикр мекунам 18 000 нестай, чунки дар ҳамин комментарияҳо менависонам бародаро аз ҳама зиёдаш 13 000 14 000 сомон нависондагиянд билета харидорӣ карданшона. Тағоев нависад: салом алейкум Сорбон, хаста набошед. Савол: рейси чартерӣ аз Кулоб паридестай? Шумо ягон маълумот медодед ки бе основани аз Кулоб Москва мешава парида? Пешакӣ раҳмат. дар ҳолате ки ба шумо даъватнома ба ҷои кор равон кардагӣ бошанд, метонед албатта ки асос шида метавонад ҳамин чиз ки шумо вориди Федератсияи Россия бигарден. Албатта аз Кулоб низ рейсҳои чартерӣ парвозҳои худшона ба анҷом расонидастанд. Ғуломҷон нависад: салом Сорбон, Хуҷанд Тюмен 25 апрел ба бародарамон билет хариданд. ҳамин бародар мепаранд ё ин ки не без основания компанияи Ютер? албатта билет ки дастрас карда бошед ба хости Худованд парвоз ба анҷом мерасад. Алиева нависад: салом бародари азиз, чаро авиакасаҳои ноҳияи Бохтарро тафтиш намекунанд? Зеро билетҳоро бо нархи 10 ва 12 000 сомон мефурӯшанд. Илтимос ба доди мардум бирасед. фикр мекунам ки и қимат фурӯхтани чиптаҳо танҳо дар Бохтар дида намешавад, балки дар Душанберам нархи гаронай ва дар Хуҷандам, дар Кулобам, дар саросари ҷумҳурӣ нархи билет қиматай ва айни ҳол кор бурда истодаанд ба ҳамин ки нархҳо поёнтар раванд, яъне арзонтар шаванд. Рустам Бобоев нависад: салом, ҳамаи омадагиҳои личения чартериҳо патент кардан кор биромаданд. Екатеринбург 10 нафар рафиқҳои ман медонистагӣ. ҳазор раҳмат бародар барои маълумот мерасондагид ва ҳазор раҳмат касоида ки мо муроҷиат мекунем ва ҳамин гуна қайд мекунанд дар комментарияҳо, менависонанд ки ёро бародаршон рафтанд ё ки чӣ гуна рафтанд ё патентшон додан надодан, ба мо маълумот медиҳанд дар комментарияҳо ва ба ҳамаи тамошобинои мо ҳазор раҳмат. Ғоибназаров нависад: салом алейкум акаи Сорбон, илтимос саволи мада ҷавоб битем. Пешакӣ раҳмат. Боз филм мебирорен наздикида? Худованд розӣ боша, дар фикрмон як филми хуби дигар ҳастай. Аниқ ваъда дода наметавонам ки кайда пешниҳод мекунем, вале кӯшиш мекунем ки тезтар ҳамун филма ба навор бигирем, шурӯъ кунем ба наворгириша ва пешниҳоди шумо бигардонем. Фикр мекунем бениҳоят як филми тарбиявӣ ва хуба пешниҳодтон мегардонем, чунки бори якум мо як сериал бигем пешниҳоди шумо гардонидем, филми баъд аз ҷудоӣ ки аз 3 қисм иборат буд ва дар навор гирифтани ӯ филм ва дар монтаж кардани ӯ филм умуман аз ҳамун филм
хела опыт гирифтем ва хела хатогиҳои худмона фаҳмидем, кӯшиш мекунем ки дар оянда филмҳои навбатӣ ӯ хатогиҳое ки роҳ додем дигар дар ин такрор накунем. Фақат аз шумо дастгирӣ ва аз мо ҳаракат кардам. Ҳалимова нависай: ака амираҳо кушодагиай аниқ баъд бе ғарзи Москва дигар шаҳрҳо рафта мешавад. Албатта аниқ кушодагиай аллакай 18 рӯз шид. Имрӯз 18 апрелай, 18 рӯз шид ки роҳҳо кушода шудагӣ ҳастанд ва бе ғарз аз Москва рейсҳои чартерӣ албатта ҳастай ба дигар шаҳрҳои Россия. Шорух Сафаров нависай: салом акаи Сорбон, ҳамирӯз ҳамсояи мо бе основания рафт 17 апрел. Мада телефон кард, гуфт мигратсиони работа додан, айкуло парид. Ина бо як маълумоти дигар и бародармон расонидай. ҳазор раҳмати калон. Улични нависай: аз шаҳри Исфара билет гирифтем. Хуҷанд Питер 15 май 7000 сомон. Албатта агар ки мисол 10 рӯз пеш ё ки 20 рӯз пеш харидорӣ кунен ё ки як моҳ пеш харидорӣ кунен арзонтар. баъзе нафарҳо авиакасса мераванд ва билета дастрас кардан мехоҳанд ба пагара ё ба пагаи дигар. Аз ҳамин хотирам қимат дастрас кардан мумкин аст билета. Равшанов нависад: бародар, сухан гуфтан нағз метавонӣ, гап нест, лекин хафа нашав бародар, ҳамон доруе ки барои мардонагӣ мардон қавру балояй чие ки ҳаст реклама накун. Ай бай, аз ҳамин калима ҳамаш беҳаё шидиам. бои рекламаҳо бешарм кардиянд мардуми мусалмона. кам тарак аз худо шарм кардан дар корай бародар. Гап нест бародари азиз, ина якмин нафаре ки оиди ҳамин реклама ҳамин сухана қайд кард. агар дар шумо ҳамон чиз маҳқула бошад мо амура реклама намекунем, яъне имина ҳамин чизеро ки худат қайд кардӣ. Самар Салимов нависад: ака через Беларусия Москва рафта мешава? мутаассифона намешава через Беларусия, чунки Беларусияро маҳкам кардагиай танҳо аз Тоҷикистон мешавад. Ғайбулло Ахмедов нависад: салом, ҳе бачаам, як бор нагуфтӣ ки аями Қурған ба Санкт Петербург парвоз мекуна ё ки не? бародар, мо мегем, лекин шумо ба фикрам видеоро то охирша тамошо намекунем, ба ҳамин хотир ба саволотон баъзе нафара ҷавоб намегирем. албатта ҳаст парвозҳо, лекин парвозҳои чартерӣ аст. Ғарибача нависад: салом ака, саин бора менависам, амакин ва тағоин паспорти Россия доранд. Ма бо ёрдами ваё Русия рафтан метавонам? бе ёрдами ваё ту метавонӣ ки озод ба моҳҳои дигар чипта харидорӣ кунӣ ва ба Россия барай, чунки роҳҳо кушода шудагиа ягон асос дар кор нест барои рафтан бо тариқи парвозҳои доимӣ. як кас дигар нависад: ака дар бораи билети душанбе Алмато як маълумот диҳед. билет ба Қазоқистон аз душанбе баробар мебошад ба 5500 сомон. ҷамшед Олимов нависад: акай Сорбон, саломат бош, зинда бошӣ. мегуфтӣ ба такси ё автобус Россия рафтан мешава? илтимос ҷавоб ден. мутаассифона айни ҳол марзҳоро кушода кардагӣ нестанд, бо тариқи нақлиёт намешава ба Россия рафта. бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. иҷада боз якчанд саволҳои дигар оиди ҳамин нархи билета як дигар парвозҳо нависондагианд. дар ин маврид мо суҳбат аллакай кардагӣ ҳастем. ба ҳамин хотир ягон саволи нав агар ё ки ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария саволотона бинависед ва дар канали юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои нав, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.